дуруд дӯстони азизи ман, умедворам тансиҳат ҳастед ва имрӯз низ бароятон як хабари шуми дигар дорем. яке аз чеҳраҳои шинохтаи тоҷик, ҳунарманди дӯстдоштаи якояки мову шумо, ки бо рафтори намунавии худ дили чандин нафарҳоро тасхир карда буд, имрӯз дар рӯи синамои тоҷик нест. Аловиддин Абдуллоев дар синни 57-солагӣ сардори раёсати вилояти Хатлон, фарҳанги вилояти Хатлон дар синни 57-солагӣ моро тарк гуфт. Сабаби фавти устод то ҳанӯз маълум нест, лекин тасдиқи фавтро аз тарафи раёсати фарҳанги вилояти Хатлон тасдиқ карданд, ки устод дар шаҳри Бохтар ҷонро ба ҷонофарин офариданд, таслим карданд. Биёед дӯстони азиз, дар ҳаққи ин чеҳраи шинохта, дар ҳаққи ин фарде, ки ҳамеша хандаро дар дилҳои мо ҷорӣ мекард, дар ҳаққи ин нафаре, ки яке аз беҳтаринҳо шинохта мешуд, дуо мекунем, ки худованд хонаи қабрашро обод, манзилашро низ обод гардонад. ҳамакаса дуо мекунем. худо нигаҳбони шумо бошад.